ассалому алайкум дӯстон, бародарон, тамошобинони канали Аҳли Ютуб, хуш омадед ба канали мо, яъне канали Чоро ТВ. Бародаро, подписчикои муҳтарам, ана ба хоҳиши шумо се саргоҳи биғз ба навор гузоштем. Касоне ки канали моро меҳмон аед, лайк, подписатсия, поделитсияро фаромӯш намекунед. Айнавор берун намешем бародарон, ҳозир молора яко як ахборотҳои молора гап мезанем. Ана моли якум мо тамошо кунед, чихе моли хуб, моли беҳтарин биғз 8 моҳа, моли карпа, моли шведак, мана ғнаҷин якумзой, ҳар сешам якумзой, инам 8 моҳа биғз. ана сеюм молмон моли ала, ин уже 9 моҳагиш даромадагӣ, инам якумзой. боз айнавор берун намешам, оз инора яко як кашида дандоноша нишон дода маълумотҳои молора гап мезанем. тамошобинони азиз, мана якум молмон моли карпа гуфтем 8 моҳа. ана уже сару пистон, уже пистон пафтана сар кардаге, як бор мола ай пуштишам нишон метем. тамошо кунед, чихе моли паҳм, моли бизбала, ғнаҷин якумзой, шеш. ана бибинед, иншалло ба амри худо касе ки харидорӣ мекуна барака меоварад. аҳли мола бибинед, ин якум мол бародаро, идесте аҳли мола шид. мегзарем ба дуюм молози. тамошобинони азиз, мана дуюм молмон моли шведӣ якумзой, ҳар се моломонам ду дандона, ду дандон кафондагиам. ана тамошо кунед, ғнаҷин, бақуввати ғнаҷина бибинед, якумзой. иншалло касе ки мегирад дар оянда иншалло мол мешавад. бибинед, ана аҳли мол, ин дуюм мол. як бор ина фуки молам хушро тамошо кунед, аҳамият битем. ин дуюм мол буд бародаро, гуфтем инам 8 моҳа, моли якум, моли дуюм 8 моҳа биғзам. ҳозир мегзарем ба сеюм мола. тамошобинони азиз, сеюм молмон моли ала гуфтем, уже 9 моҳагиш даромадагӣ, ин уже пистон кардестак. мана инам ғнаҷин якумзой, десте. ин сеюм мол моли ала, ғнаҷин якумзой. ино ҳама эксклюзив барои подписчико чихеле ки сухан карде, якумзой, дуюмзой, мана аҳли ин мол. бибинед аҳлишона, десте ҷанавар ида аҳл дига шид. биё бибанд, ҳозир мебандем бародаро, мегзарем ба нархномаву рақамҳои телефон. тамошобинони азиз, гови карпат, ғноҷини карпат якумзой, ина якум молмон 20500 сум нархномаш. шведӣ 21000 сомон, моли дуюм мон шведӣ 21000, инша 19000. касоне ки харидорай, рақамҳои телефона медонед, 409 23 23 23. дар рақаму ватсап дорем, рақамҳои дастимон ҳам аст. рақамҳои дастӣ, рақамҳои ватсапмон аста, метавонед занг занед, харидорӣ намоед. боқӣ дар амони аллоҳ бошед. касбу кортон дар барор мехоҳем, бигзор аймон молои хуб ва беҳтарин шагирем.